Давай плюс вот им помоги, мордак, говори нам, Это Вин Дизель, слушай. Это не Вин Дизель, я отвечаю тебе. Вин Дизель. Филмография фрейб карден, харифчу компания. Вот это фрейб? Конверт да пулай. Шашка сагалза. Мана мархама, шон эмси, Эминем, Людакриз, ина сета шайва, пула гирарава. Ами шаш нафара. Просто номбар кунед ами конверт мақсад маблағи муайяна метони раҳпулиш кунед метонен ягон ҷо бишини ягон кафешка да мақсад қурутова ягон самбусаи бихӯред но 1 минут вақт дорем мақсад ки ютуб да социалный эксперимент кардесем ягон видеои со бад нест. Салом алейкум ба тамоми подписчикои канали UGP Ҷавлон. Айни ҳол мо як социалный эксперимент гузаронданем ва инами 6 сурате ки дидестин амҷада ай ҳами суратгирхона сар карданем розыгриша сар мекунем. Агар ҳами додар ҳами 6 каса ёва 50 сомон ҳами ҳози хидиш мегирад. Ҳами ҳозира хидиш не ки 1 соат гуфт ки 1 соата мо ба фикрам ки тамоми барномамона буд мекунем. Ина додарҷон хида да 1 минут вақт ай ҳами 6 кас ҳами 6 касша номбар кади 50 сима мегирем. 6 касша намедонам ак ҳамишон MCI иш Эминмай дикас Johnny Depp Johnny Depp хато шуда ка чанчи гуфтам чага не ака намедонам ки ранги John Depp мақсад ки наёфте на не ака но бачаҳо да гап нестай бачаҳои John Jones не бачаҳои юмор неанд мо ҳами суратгирхона да ҳами сурата бо ёрии ҳами бародаро бировардем Суроба ва Валиҷон. Шумо дар раҳмат бародаро бози мерем социалный эксперимент мона давом мекунем ва интерестон боша просто дар рои YouTube UGP Ҷавлон бизане тихтона мақсад ки мебине боше хеле ки дидестен шумо нами 6 нафар ози мо социалный эксперимент мекунем. Агар ами 6 нафара ёфтан дар дрини нами конверт 3 конвертай 3 та денежни призай ва нафарое ки ёфтанд соҳиби мақсад соҳиби маблағи муайян мегарданд. Шумо переключаться накунед бо мо боше боз мо шаҳра девона мекунем. Салом алейкум сози бародарҷон як дақиқа вақт гирем мумкин аст ай мо социальный эксперимент кардем мақсад ки дар YouTube канал дорем як тест ҳами 6 нафара агар номбар кунӣ ҳами 6 нафара ёфтӣ дар ҳами як конвертиш маблағи муайян ай мақсад ки раҳпулиш мекунӣ ё ягон абед мекунӣ ягон ош мекунӣ. Агар ҳами 6 нафара ёфтӣ 1 минут вақт мекунӣ соз як бор қаб қидид соз тамошо кун мақсад ки ҳами 6 нафар 1 2 3 4 5 6 соз як бор тамошо кунӣ агар ёфтӣ мақсад соҳиби як конверт мешӣ. Хуб шон эмси якумша ёфт дуюмаш ба фикрам ки камтар подсказка мекунам худам Эминем ва нами 4 нафари дигарш агар ёфтӣ бародарҷон соҳиби конверт мешӣ. наёфтӣ мақсад ки сдаюса Райквон Эминем The Game TI Шон MC Людакриз мақсад ки агарам 6 каса номбар мекардӣ брат соҳиби конверт мегашти. Хай саломат бошӣ ба барномаи миш иштирок кардан хоҳӣ агар интересат боша YouTube да UGP Ҷавлон зан хта мақсад ки мебинӣ. Саломат бошӣ брат гап не саломат бошӣ бошӣ. Салома алейкум бародаро як дақиқа вақтона гира мумкин ай мақсад ки як социальный эксперимент кардесимо социальный ролик дар ҳами конвертмон маблағи муайян ай агар ҳами 6 нафара кадометон ёфтен як нафарда мақсад ҳами як конверт метем хоҳи раҳпулӣ мекунӣ хоҳи ягон абед мекунӣ мақсад ки 1 минут вақта наёфтен саломат бошӣ. Не 6 нафар 6 нафар ҳами 6 нафар хушрӯ як бор нигоҳ кунен ҳами 6 нафара ёфтен Эминем хоб
дальше уз ноуша гирифтам. ана подсказка мекунам кинои форсаж да ноуша уруз гирифтам. хай мақсад ки бозияй бача агар ёфтен мо мисол риск мекунем як ставка мекунем мисол мақсад конверта маблағи муайянай бурд карден оштон шава тоҷики хидмона шонемси ду каса ёфтан чор кас дига мондай бачаҳо Аминест? не иш дигара агар здаюз гӯен ма мақсад мегумам ё киян лек бозӣ мо ба охир мерасад Гул шона мешинасам. Кия ҷай? ҳама ё ғайри як кас ғайри шонемси хай тоҷики хидмона ғайри шонемси ҳама ё ай американ мақсад американский рэперан эминемша ёфтем анами чор каси дигар яча подсказка кардам кинои форсаж да бозӣ мекунам анаи майла ти кино да бозӣ мекунаям но анаи се каса бояд шумо ёвен ай мақсад ки вақт мо ба охир мераса бачаҳо здаёмса райквон эминем the game қад 50 Cent явақ группа будан ай шонемси людакрис бародаро саломат бошед агар хоҳен UGP ҷавлон YouTube да каналай мақсад бе ягон фикри бад рӯи хитона тамошо ҳами 6 нафара просто номбар кунен да ҳами конверт мақсад маблағи муайянай метавонӣ раҳпулиш кунӣ метавонен ягон ҷо бишинӣ ягон кафешка да мақсад қурутова ягон самбусай бихӯред но 1 минут вақт дорем мақсад ки YouTube да социальный эксперимент кардесем ягон видеои мисол бад нест ҳами 6 каса номбар кунӣ ҳами як конвертиш ай шумоай я соз аввал тамошош кунӣ иш мақсад шонемси эминем як шонемси ду ки я подсказка мекунам анамин кинои форсаж да бозӣ мекунам мақсад шашум участник мо агар тамошо кардагӣ боше форсаж иша нашнохтем мақсад агар здаюз гӯен ма мегум ё киян не иш эминем шонемси чор кас дига мондагӣ 50 Cent ава фикр не хато карди камтарак яша 50 Cent не бо хато карди камтарак намедонӣ ка чи тева фикрма намиша ном шама медонӣ иш мусулмон ки дага мақсад ана иш қади 50 Cent явақ буд но номаш мақсад группаш дар курай агар здаюз гӯӣ ма мақсад ки гап мезанам ё киян но соҳиби конверт намешӣ мал мешавад здаюз райквоная группаи Wu-Tang иш Eminem иш The Game қад 50 Cent буд иш T.I. шонемси ва Ludacris дар кинои форсаж буд барои бародаро раҳмат шумо да вақтона барои мо мақсад ёфтем бародаро сафина дам гирифтем омадем ин аз сомонӣ дам гирифтем ҳами 6 нафара Eminem шақати шонемсиш ёфтестиян анаи 4 нафарша наёфтестиян ба фикрам ки сложнам нест амира ёфтан хай социальный эксперименти бозия мақсад бурд кардан соҳиби конверт мешаванд дадри конверт маблағи муайянай метавонанд мисол як рӯз дар расход кунанд метавонанд 3 рӯз дар расход кунанд барои ҳамин мо бояд 3 каси нафара мепурсем мефаҳмем шумо тамошо кунед переключатся накунед ҳами 6 нафар агар ёфтем дар конверт маблағи муайянай мақсад соҳиби аташ мегар 6 нафара соз як бор тамошо кунед ҳамҷа гум шудага не гум нашудаги ино мақсад ки рэп исполнителян мо YouTube да канал дорем социальный эксперимент просто ҳар як раҳгузар мо фикр ақидашона мефаҳмем ки 6 нафара медонанд оё не агар ёфтем мақсад ки да конверт маблағи муайянай шумо метавонед ёро ягон кафе да мисол шине ҳами маблаға пула мақсад гирен ё раҳпулӣ кинен ё ягон ужин кинен 6 нафара 1 минут вақтае шумо да бояд ёвен просто ҳамхали як розыгрыш бозия социальный эксперимент ҷа диктофон овоз ма запис кардесам ино рэперанама ҷа бурхушру соз аҳамият тин рэп гӯш намекунед чи тамоман гап нест бачаҳо саломат бошед раҳмат шумодаки вақтона ода сарф кард дар YouTube канал дорем социальный эксперимент ҳами 6 та сурата мақсад ҳами 6 сурата бинен хушру аввал агар ёфтен дар ҳами конверт маблағи муайянай мақсад шумо метавонед соҳиби ягон сум шавед форсаж да бозӣ мекунад подсказка Eminem як
кинои форсаж «Форсаж», да но номша бояд бигӣ брат Номша. шуру бини ҳамҷа ба фикр шонемси ду Знаешь, no 50 нест? не Ада монанд. монанда но 50 цент нест агар сдаюз гуфте бародаро ман мегум ё киян мо дуча ёфтем сеча ёфтем майли на сеюм шама ёрдамтон мекунам Людакриса як кинои форсаж Шинохт. анами сетаи дигар шаёе братано бовар кунед ягон кас наёфтае то ҳол мақсад ки намедонам ё реп гӯш намекунанд шумо агар реп гӯш кардагӣ боше бояд чиро хидонед интернет дурем намешавад я минут вақт дорем я минут калистам агар сдаюз гӯе братано ма бозира ҷанбаст мекунам но помощь зала давай плюс вот ты им помоги мардак бари нами агар ёрдам кунам это не Вин Дизель я отвечаю тебе Вин Дизель не Вин Дизель все братуха я ребят ма бачора ҷавоб медиҳем потом с тобой отделим парк метрои ку хиёматида фреб кардем хариб шуд компания вот это фреб конверт да пулай шаш каса гавзан мана марҳама шонемси эминим Людакриз ина сета шаёва пула гира рава ина мардак бари ягон дурӯғ нест дурӯғ нест вай Вин Дизель барои чи крест дора Людакриз вот я им помог я понял тебя ещё имя кого какого три вот этих три найди 20 самон тебе дам 20 им дам пойдет я этого не знаю вот видишь вот это игра братан мешиноси кияй бачаам шинохтан ана ин сеташа мақсад ана ин сеташа бояд ёвӣ Вин Дизель нест вот видишь Вин Дизель нест что-то ты бля не играй братан вот таджик один эй своего таджика узнай хотя бы тоджик мали хондеса тоджики хтад шино баридем хусим всё кто медоним сдаюсь короче сдаёшься ты сдаёшься ягон сума данахи бозия макадаги я бачаам иштирок кунан агар бе бозида иштирок кунед соҳиби ягон сум шаве бача хай мақсад бозӣ нашида сдаюсь инай райквон ай группай бутен райквон эминем The Game 50 Cent кати як группа да буд ETI шонемси Людакриз шаш нафар бародаро барои вақтона ҳамеҷа мақсад қатимон истодем но ма ҳам як конверта шумо да чиста ҳамчун вақтона ҳамеҷа гузаронден бозӣ мо мақсад нашид но ма ҳам як конверта метем барои он ки ягон кас наёфт то ҳол ба фикрам ки охири ҳамин барномамо меша но оштон шава маълумат боше бародаро гап нест боше ютубда агар заде ҷавлом зане хитона мақсад ки мебинем боше саломат давай хуб бачаҳо чӣ хеле ки тамошо кардаед социалне эксперимент бон имрӯз ҷамъбаст мешава ягон нафар наёфтан мақсад райквон эминем The Game TI шонемси Людакриз як тоқа шонемсира хати эминем ёфтану ва мондагиёша наёфтанай сабабе ки ё мумкин реп гӯш намекунанд ё ки мақсад ин репероя тамоман намедонанд барои ҳамин камтарак ҷаҳонбинӣ кушод кардан дар кораи даромада информатсияра зиёд кардан дар кораи тамошо кардан дар кораи кадомеда ҳамин выпуск агар маъқул шуд подписаться кунед лайк монед фикротона нависе идеётона гавзане бо нашиёд чӣ социални эксперимент кунем мо ҳафтаи оянда насиб карда боша футболистора мекунем 6 нафара мо интихоб мекунем мақсад ки 3 нафар ай солҳои пеш ва 3 нафар ай айни ҳол то видеои оянда дар канали YouTube ҷавлон саломат